29 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Берлин дар вохӯрии якуми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон иштирок ва суханронӣ карданд. дар вохӯрии сарони давлатҳо самтҳои мебаъдаи ҳамкориҳои судмандро мавриди муҳокима қарор доданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори итминон намуданд ки натиҷаҳои мулоқоти имрӯза ба таҳкими мебаъдаи ҳамкориҳо мусоидат хоҳанд кард. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон ва кишварҳои минтақа барои амиқтар кардани ҳамкориҳои минтақавӣ дар бахшҳои мухталифи иқтисодӣ аз ҷумла обу энергетика, саноат, нақлиёту коммуникатсия ва ғайра саъю кӯшиши муштарак доранд. мо манфиат дорем ки ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ бо Олмон ва кишварҳои минтақа бо дар назардошти иқтидори ҷонибҳо афзоиш ёбад, иброз доштанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. пешвои миллат дар ин зимн рушди ҳамкорӣ дар соҳаи иқтисоди сабз, рақамикунонӣ ва инноватсияро амри муҳим шумурданд. зимни суханронии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба иқтидори захираҳои гидроэнергетикии Тоҷикистон барои 3 соли нерӯи сабз, ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон дар самти ҳалли масоили глобалӣ аз қабили тағйирёбии иқлим ва таъсири он, обшавии пиряхҳо ва дигар мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ андешаронӣ карда, дар ин самт густариши ҳамкориро бо шарикон аз ҷумла бо Олмон муҳим арзёбӣ намуданд. равона кардани талошҳо дар минтақа ба бунёди занҷирҳои истеҳсолӣ, ҳавасмандгардонии фаъолияти содиротӣ ва васеъ намудани номгӯи молҳои пешниҳодшаванда муҳим шумурда шуд. таъкид гардид ки соҳаи кишоварзии Тоҷикистон ҳамчун заминаи таъмини амнияти озуқаворӣ аз самти афзалиятноки ҷалби сармоя маҳсуб мешавад. кишвари мо аз сарватҳои гуногуни маъданӣ бой аст. бинобар ин Тоҷикистон барои рушди ҳамкориҳо бо шарикон дар соҳаи коркарди маъданҳои кӯҳӣ манфиатдор аст. таъкид гардид ки Тоҷикистон ба афзоиши содироти маҳсулоти саноатӣ ва дигар навъҳои маҳсулот ба бозорҳои ҷаҳонӣ ҳавасманд аст. дар ин робита сарвари давлат сода кардани дастрасӣ ба бозори Аврупо ва ташаккули муштараки долонҳои самарабахши нақлиётиву логистикиро амри муҳим маънидод карданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз татбиқи ташаббусҳо ҷиҳати пешбурди алоқаи нақлиётӣ ва энергетикӣ байни Осиёи Марказӣ ва дигар минтақаҳо, инчунин рақамикунонии тиҷорат истиқбол намуданд. зимни баррасии масъалаи ҳамкории амниятӣ қазияи Афғонистон қайд гардида, таъкид карда шуд ки мо тарафдори зудтар пойдор гардидани сулҳу амният ва субот дар ин кишвари ҳамсоя ҳастем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии таваҷҷӯҳи сарони давлатҳоро ба масъалаи рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои фарҳангиву гуманитарӣ, маориф ва тайёр кардани кадрҳо барои соҳаҳои мухталифи иқтисод ҷалб карданд. дар анҷоми вохӯрии эъломияи муштараки сарони давлатҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон қабул гардид. 29 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Берлин дар ҳошияи вохӯрии якуми сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва Олмон бо ноиби канслери ҷумҳурии федеративии Олмон, вазири федералии иқтисодиёт ва ҳифзи иқлим Роберт Хабек мулоқот карданд. дар рафти мулоқот маҷмӯи масоили ҳамкории Тоҷикистону Олмон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки густариши ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва сармоягузорӣ бо ҷумҳурии федеративии Олмон ба манфиати ҷонибҳо хоҳад буд. ҷонибҳо зимни мулоқот дарёфти роҳҳои нави ҳамкорӣ дар самтҳои ояндадори тиҷоративу иқтисодӣ, саноати кӯҳиву хӯрокворӣ, кишоварзӣ, содироти маҳсулоти кишоварзӣ, насоҷӣ ва масонеъи сохтмонӣ, ҷалби сармоя ва технологияи пешрафтаи Олмон ба иқтисодиёти Тоҷикистонро муҳокима карданд. барои таҳкими ҳамкориҳои гуногунҷабҳа татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ, рушди инфрасохтори сайёҳӣ ва соҳибкорӣ зарур шумурда шуд. дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин ба масъалаҳои муҳитизистӣ, бахусус татбиқи ташаббусҳои обу иқлимии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, таъкид карданд ки минбаъд низ ҳамкориҳои судмандро дар ин замина идома хоҳанд дод. 29 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри берлин дар ҳошияи вохӯрии якуми сарони давлатҳои осиёи марказӣ ва олмон бо канцлери федералии олмон Олаф Шолц мулоқот карданд. дар рафти мулоқот маҷмӯи масъалаҳои ҳамкориҳои ҳамаҷонибаи тоҷикистону олмон мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. ҷонибҳо зимни мулоқот масоили ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод аз ҷумла энергетика, саноат, нақлиёт, ҳамчунин фарҳангиву гуманитарӣ, бахусус маориф ва сайёҳиро муҳокима намуданд. дар доираи барномаҳои рушди босуръати саноат соҳаи маъданҳои кӯҳӣ, металлургӣ, мошинсозӣ, саноати сабук ва хӯрокворӣ ва ҷалби сармоя ба бахшҳои мухталифи саноат ҳамчун соҳаҳои афзалиятнок муайян гардиданд. бо дар назардошти имкониятҳои содиротии тоҷикистон таъсиси корхонаҳои муштарак оид ба коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва марказҳои логистикӣ дар кишвари мо зарур шумурда шуд. ҳамкорӣ дар самти об, тағйирёбии иқлим, рушди иқтидорҳои тавлиди нерӯи сабз ва татбиқи ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон дар соҳаи об ва ҳифзи перияхҳо аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот буданд. вобаста ба вазъи Афғонистони ҳамсоя таъкид гардид, ки Тоҷикистон тамоми имконоти логистикии худ аз ҷумла шашпулро барои расондани кӯмаки башарӣ ба мардуми он фаро гузоштааст. 4 бозори наздисарҳадӣ аз нав ба фаъолият шурӯъ кард. ба кишвари ҳамсоя нерӯи барқ, маводи ғизоӣ ва масолеҳи сохтмонӣ содирот мешавад. дар анҷоми мулоқот ҷонибҳо ҳавасмандии мутақобилаи худро ҷиҳати таҳкими ҳамкориҳо ва истифодаи имконияту зарфиятҳои мавҷуда изҳор намуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз канцлери федералии Олмон Олаф Шолц даъват ба амал оварданд, ки дар вақти барояшон муносиб ба Тоҷикистон ташриф оранд. даъват бо қаноатмандӣ пазируфта шуд.